духонагаи полноценнии фурӯшӣ бо планировкаи беҳтарин дар Гипразем дар ошонаи паст чорум ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар кӯчаи Навбаҳор ҷойгир мебошад. аз ин тараф бозори вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем ва Ваяни Гарадок, аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор ва аз ин тараф роҳ ба сӯи политехникум. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар якум ошонаи ҳамин бино маркази тиб аст. инчунин мағозаҳо, боғчаи кӯдакона, мактаб, масҷид ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва аз ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз духонагаи пурра мебошад. чихеле ки дар аввалин навор гуфтем, бо масоҳати умумии 77 метри квадратӣ бениҳоят масоҳати хуб барои духонага мебошад дар чорум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. хона дӯстони азиз бо таъмир аст. бинед таъмирашам чӣ қадар зебо ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархи хона 785 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. мошинам қабул мекунанд болои пул дода шавад. дӯстони азиз ягон Камри 5, 6, 7 ё ин ки ягон Lexus Prado бошад қабул мекунанд. хотир расон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.